ана ҳамин шаҳрвандо ҳуқуқ доранд ки бо ихтисоси кафшергар яъне ки сварщик через госуслуга регистратсия кардам. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Информатсияи нав пешкаш мегардонем ва баъдан комментарияҳоро мехонем. Чӣ хеле ки медонед, Амрико визаи корӣ метиҳад. Барои ин бояд шумо дуруст заявка пур кунед. Барои пур кардани заявка номерои WhatsApp-да бинависонед. мавзӯи асосии имрӯзаи мо муассисаи давлатии агентӣ ба кортаъминкунӣ дар хориҷа вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба маълумоти шаҳрвандони корҷӯён мерасонад, ки дар доираи созишномаи ҳамкорӣ байни вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати шуғл ва меҳнати ҷумҳурии Корея шурӯъ аз семоҳаи аввали соли 2025 сафарбаркунии шаҳрвандон бо мақсади анҷоми фаъолияти меҳнатӣ дар доираи созишномаи мазкур ба ҷумҳурии Кореяи ҷанубӣ оғоз мегардад. яъне барои кор равон кардани шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай аз моҳи январ то моҳи марта ана ҳамин 3 моҳ метавонанд ки шаҳрвандора ба кор ба Корея равон кунанд. барои ин шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ки ба вазорати меҳнат, муҳоҷират рафта муроҷиат намоянд. гуфта мешавад ки киҳо метавонанд ба Корея сафар бикунанд? шаҳрвандоне ки синни солшон аз 18 то синни 39 сола мебошад. ана ҳамин шаҳрвандо ҳуқуқ доранд ки мақсад сафар кунанд, дар он ҷо кору фаъолият кунанд. ва якумин бор одамҳоеро ки равон мекунанд барои кору фаъолият чӣ ихтисос доранд? ана ҳамин ихтисосе ки шумо дошта бошед метавонед вазорати меҳнатда рафта муроҷиат кунед. агентии бо кортаъминкунӣ дар хориҷ, вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат карда гуфт: тибқи дархости корфармоёни ҷумҳурии Корея, гурӯҳи аввалин илтиқомшаванда бо ихтисоси кафшергар яъне ки сварщик дар назар мебошад. шарти қабул ва интиқоли корҷӯён аз ҷониби корфармо, яъне касоне ки ихтисоси сварщикӣ доранд метавонанд рафта муроҷиат кунанд, шаҳрвандони аз 18 то 39 сола. ва фаромӯш накунем ки донистани забони кореягӣ дар ин ҷо зарурӣ ва муҳим мебошад. мақсади ин видеои мо ҳамин мебошад ки аз моҳи январ шурӯъ карда аллакай як гурӯҳ сварщикое ки ҳамин ихтисоса доранд метавонанд ба Корея сафар бикунанд. комментарияҳоро мехонем, бо диққат бошед. границаи Қазоқистон сафар кардан бихоҳед, одамои боваринок рақамошон мебироянд, занг бизанед, аз номи мо қатишон суҳбат бикунед. ҳакимов нависондай: салом, ман дар чорни списка будам. граница рафтам омадам. через госуслуга регистратсия кардам. патент супоридам. ман чӣ хел бифаҳмум аз чорни списка мебурам. оли мо як одам мегӯем мақсад дар видеои оянда баъдан метавонед бидроен ҳамуда муроҷиат кунед. мисол мебина тафтиш мекуна ки аз чорни списка буромадагӣ ҳастен ё ин ки не. рамазон нависондай: гап нест акаҷон, саволҳои даркориро ҷавобшо аз шумо мегирем. ташаккури зиёд, зиндаву сарбаланд бошед. худованд шуморо нигаҳбон боша бародар. раҷаб нависондай: салом, масъалаи зиндагиш, ҷои хобиш, хӯрданаш аз ҳисоби ҳамин маошаш мешавад. муфассалтар шарҳ диҳед, бародар, обод бошӣ. не бародари азиз, и аз ҳисоби музди маош намешавад. яъне ки ҳамон нафаре ки корфармо мебошад, шуморо ба кор даъват мекунанд, ин алоҳида аз ҳисоби ана ҳамоно мебошад. як нафари дигар нависондай ки: ассалому алайкум, ака як чӣ пурсум, мумкин ай дар аэропорт чӣ кор мекунанд ака? чира дар назар дорӣ ки чӣ кор мекунанд бародари азиз? саволта пура бинависон. боҳира нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон, ҳамин сертификат ай душанбе бигирӣ кор меравад дар Россия? сертификат ва барои гирифтани патент агар ҳамаи ҳуҷҷатҳоро пешкаш бигардонед ва бирен уҷо бигӯед ҳамин чизҳоро тайёр ман бигирам, патента тайёр бигирам, бале мешавад. як нафари дигар нависондай: русиро донӣ намешава ака? не, дар Қатар барои кортаъминкунӣ забони англисӣ лозим ай. баҳодур нависондай: салом акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмат сар шида ё ин ки не? не, аз 1 апрел сар мешавад. давлатов нависондай: салом ака, ман печати фалшивӣ дорам. не ки граница рафтам омадам. агар Тоҷикистон бирам депорт мекунанд ё ин ки не? раҳмат. дар ҳолате ки огоҳ шаванд барои печати фалшивӣ доштан, бале, албатта ки ин қонуншиканӣ ба ҳисоб меравад бародари азиз. ба ҳамин хотир тавсиятон метавонам ки печати фалшивӣ накунед дар паспортотон. хубаш граница бирем биёен, ӯ ба фоидаи худтон аст. як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон, мегӯянд дар Россия тоҷикҳоро аблава кардестанд. ҳамин гап рост бошад?
аблава гуфта аблава чиро дар назар дорӣ? Агар хизмата дар назар дошта бошӣ, яъне мобилизатсия не. Мисол рейдои документҳоро дигар чизҳоро дар назар дошта бошӣ, бале ин чиз ба назари ҳама маълум аст, сай дар тамоми шаҳрҳои Россия бигем ки проверкаву тафтиши ҳуҷҷатҳо ҳаст. Сай бародари азиз, тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. битонед дар комментария бо саволҳои нав ба нав бинависонед, хубтар мешавад. Зиндаву сарбаланд бошед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.